кушта шудани боз як шаҳрванди Тоҷикистон дар ҷанги Русияву Украина. иҷрои 40% барномаи даъвати сарбозон дар Тоҷикистон. заду хурди муҳоҷирони Осиёи марказӣ бо қавқозиҳо дар Москав. омори мухталифи муомилаи молӣ миёни Душанбе ва Пекин. боз як шаҳрванди зиндони Тоҷикистон дар Русия дар ҷанги зидди Украина кушта шудааст. пайвандони ин муҳоҷир ба Радиои Озодӣ гуфтанд, Муҳаммадҷон Комилов 30 сол дошт ва аз соли 2021 ба гуноҳи қочоқи маводи мухаддир дар Русия зиндонӣ буд. ба нақли онҳо ин сокини шаҳри Ваҳдат моҳи ноябри соли гузашта дар ҷанги Украина кушта шуда, вале хабари кушта шуданаш ба онҳо дар моҳи апрели имсол расид. ӯро дар қабристони Ногинский, вилояти Москав дафн карданд. то ин дам номи тақрибан 20 нафар аз шаҳрвандони зиндонии Тоҷикистон дар Русия, ки дар ҷанги Украина кушта шуданд, расонаӣ гардидааст. ҷасади баъзе аз онҳоро ба Тоҷикистон оварда, иддаеро дар Русия дафн карданд. Сироҷиддини Муҳриддин, вазири умури хориҷии Тоҷикистон, таи нишасти хабарии Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон дар Душанбе гуфта буд, дипломатҳои Тоҷикистон ҳузури шаҳрвандони кишвар дар шаҳрҳои мухталифи Русия тавзеҳ медиҳанд, ки эшон набояд ба ҷанг дар Украина бипайванданд. аммо Шуҳрат Аҳтамзода, яке аз масъулини Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон, дар моҳи феврали имсол таи нишасти хабарие гуфт, шаҳрвандоне ки аз зиндонҳо ба Украина сафарбар карда шуданд, онҳо тибқи қонунгузории Русия розигии шахсии худро дода аз он ҷо сафарбар шуданд. дар ҳамин ҳол иддаe аз мудофиёни ҳуқуқи коргарони муҳоҷир дар Русия мегӯянд, ҳар ду ҳолат ҳам ҷазби ихтиёрии маҳбусон ва ҳам маҷбурӣ ба ҷанги Русия дар Украина бурдани онҳоро сабт карданд. мақомоти Тоҷикистон аз иҷрои 40% барномаи сарбозгирӣ ба сафи нерӯҳои низомии кишвар хабар доданд. ба навиштаи хабаргузори Авасто, барномаи сарбозгирии Вазорати мудофиаи Тоҷикистон таи 10 рӯзи аввали марҳилаи баҳории даъвати аскарон ба хидмати низомӣ 40% иҷро шудааст. ба навиштаи манбаъ, аз 1 апрели имсол ки марҳилаи даъвати наваскарон ба хидмати ҳарбӣ шурӯъ шуд, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барномаи даъвати наваскаронро 100% иҷро кардааст. дар ҳамин ҳол навоҳии тобеи марказ 57%, вилояти Хатлон 34%, шаҳри Душанбе 30% ва вилояти Суғд 26% аз барномаи даъвати наваскарон ба сарбозӣ дар суфуфи нерӯҳои низомии Тоҷикистонро иҷро карданд. гуфта мешавад, ки ноҳияи Вахш аввалин ноҳия аз вилояти Хатлон аст, ки барномаи даъвати наваскаронро 100% иҷро кардааст. дар ҳамин ҳол шаҳрвандони кишвар мегӯянд, имсол мақомоти кишвар аз шеваҳои мухталифи ҷазби ҷавонон ба суфуфи нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон кор гирифтанд. бахусус дар ноҳияи Вахш барои ҷазби ҷавонон ба хидмати сарбозӣ аз қуръакашӣ истифода карданд, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳсҳои доманадореро дар миёни корбарон ба вуҷуд овард. мақомоти ин ноҳия дар дохили тоқӣ варақаҳоро бо аломати ҷамъ ва тарҳ гузошта, аз волидони ҷавонони синни даъват хоҳиш мекарданд, ки якеро интихоб кунанд. агар ба касе аломати тарҳ афтид, фарзандаш аз хидмат озод аст. ва агар аломат ҷамъ буд, вай бояд ҳатман писарашро ба артиш фиристад. гуфта мешавад, дар шаҳри Сфара барои ҷалби ҷавонон ба хидмат аз дигар усул кор гирифтанд. ин дар ҳолест, ки ба назари шаҳрвандони кишвар сабаби ихтиёрӣ ба хидмати сарбозӣ нарафтани ҷавонон мухталиф аст. бачаҳо метарсанд, ки мезананд ба фикри ман. акун мо занем ки хизмат кунем. набошам худомон ба ҷои бачаҳомон мерафтем. барои чи ҷавоно ба хоҳиши хушон хизмат намера, барои ба фикри ман ки ҷавонои озирара айман хафа нашаванд, ҳисси ватандӯстишо бисёр дар сатҳи паст қарор дорад. ин ватана чи хеле аст нест, бояд ватана бирай ҳимоя кунӣ, дар хизмати ватан бошӣ. агар хита ҳимоя кард тонисӣ, ҳеҷ кас намезанад. бояд гуфт, дар чанд соли охир чандин маврид аз латукӯб ва марги мармӯзи сарбозон дар Тоҷикистон расонаӣ шудааст. баҳсбарангезтарин қазия дар ин муддат маъюб шудани Шаҳбол Мирзоев, сокини ноҳияи Ашт буд, ки бар асари бадрафторӣ дар қисми ҳарбӣ соли 2014 маъюб шуд ва ҳудуди 7 сол пас аз табобатҳои бенатиҷа санаи 21 феврали соли 2021 даргузашт. миёни зодагони Қавқози Шимолӣ ва Осиёи Марказӣ задухурди ҷамъӣ сурат гирифтааст. ба гузориши шабакаи телеграмии База, таи ин задухурд, ки бинобар таҳвили баргаи сабти иқомати қалбакӣ барои шаҳрвандони Ӯзбекистон дар Русия ба миён омадааст, як ӯзбекистонӣ ҷароҳат бардоштааст. гуфта мешавад, ин задухурд дар тарабхонаи «Вкусная точка» воқеъ дар кӯчаи Зеленодольскии шаҳри Москав сурат гирифтааст.
манбаъ мегӯяд се тан аз зодагони ӯзбекистон ҳамроҳи дӯстонашон аз тоҷикистону туркманистон назди нафароне омаданд ки онҳо барои ин се шаҳрванди ӯзбекистон сабти иқоматҳои қалбакӣ дода буданд. дар чунин ҳол ӯзбекистониҳо мехостанд пули масрафкардаи худро аз қавқозиҳо бозпас бигиранд, ки ба ин хотир бо онҳо вориди мушоҷараи лафзӣ шуданд ва муноқишаи лафзӣ ба задухурди дастаҷамъӣ табдил ёфтааст. аз иштирокчиёни ҷанҷол 15 нафар шаҳрвандони ӯзбекистон, тоҷикистон, туркманистон, инчунин 5 каси дигарро аз чеченистон, 3 нафарро аз Доғистон ва 1 танро аз Кабардино-Балкария ба шӯъбаи пулис бурданд. нисбати ду шаҳрванди ӯзбекистон барои майдаъобошӣ ва нақси қоидаҳои вуруд ба Русия санад тартиб дода шудааст. гирифтани сабти иқомат барои муҳоҷирони тоҷикистони ӯзбекистонӣ дар Русия аз мушкили умда маҳсуб мешавад, ки тақрибан кулли муҳоҷирони корӣ ба ин мушкил рӯбарӯ мешаванд. дар ҳамин ҳол Валентина Чупик, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия мегӯяд: Миграционный учет в России – это пережиток крепостного права. Никому он не нужен и ничего на самом деле не учитывает. Но чиновники российские держатся из-за него исключительно из коррупционных соображений. Вначале они продают возможность зарегистрироваться, они запугивают реальных арендодателей, чтобы те не могли, и заключают коррупционные сделки с торговцами миграционным учетом. И те продают этот миграционный учет примерно за 6 тысяч рублей, ну то есть получается за $75 примерно на 3 месяца. А потом другие полицейские беспрерывно проверяют этот миграционный учет, хотя не имеют на это права никакого. И при каждой проверке берут взятку, которую называют штрафом, в размере 5000 рублей. қаблан муҳоҷирон низ дар зимни дарёфти патент ё муҷаввизи корӣ дар Русия ба мушкил мувоҷеҳ мешуданд. дар чанд соли охир ин мушкил ҳал шудааст, вале мушкили дарёфти ҳаққи иқомати муваққатӣ, ки барои 3 моҳ дода мешавад, то ҳанӯз боқист. сафири чин дар тоҷикистон гуфтааст, имсол додситади ин ду кишвар афзоиши 40% доштааст. ӯ гуфт, таи соли 2022 Душанбе ва Пекин дар ҳаҷми тақрибан $2 миллиарду 600 миллион доду гирифт карданд. 40% аз соли 2021 бештар аст. ба иттилои хабаргузории давлатии Ховар, Тисизи Шумин дар ин бора рӯзи 11 апрел дар нишасте дар Душанбе гузориш дод. ин нишаст бо ширкати намояндагони вазоратҳои корҳои хориҷӣ, энержӣ, савдо, маориф, саноат, кишоварзӣ, масъулони палатаи савдо ва намояндагони парлумони Тоҷикистон баргузор шудааст. ин дар ҳолест ки ба иттилои радиои Озодӣ ҷониби Тоҷикистон додугирифти кишвар бо Чинро дар соли гузашта $1 миллиарду 200 миллион баровард карда буд. ба иттилои манбаъ, аз ин ҳисоб $368 миллион содирот ва $842 миллион воридот будааст. бар асоси омори гумруки Чин, ин кишвар ба Тоҷикистон ба $2 миллиарду 217 миллион мол дода, ба мизони $381,7 миллион аз он мол гирифтааст. ин рақам фарқи калонеро дар миёни омори Чин ва Тоҷикистон бармало мекунад, ки ба навиштаи Озодӣ маълум нест дар ин миён қариб $1.5 миллиард куҷо шудааст. баҳси фарқи омор дар доду гирифти Тоҷикистону Чин солҳо боз давом дорад. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, сабаби фарқият дар гуногун будани тарзи ҳисоби гумрукӣ аст. аз ҷумла ба гуфтаи онҳо, Чин маҳсулоти транзитиро аз қаламрави Тоҷикистон дар омори додугирифт ворид мекунад, вале Душанбе на. дар ин миён Тоҷикистон чандин ширкатро ҳангоми овардани мол аз супурдани андозу боҷи гумрукӣ озод кардааст ва қисми зиёде аз ин молҳо аз Чин меоянд. масъалаи адами шаффофияти омор дар Тоҷикистон аз масоили ҳассосест, ки дар бештари мавридҳо коршиносон ба омори ироа кардаи ниҳодҳои ҳукуматии кишвар бовар намекунанд.